салом ба ҳамаи дӯстон варзишгарон ва мухлисони ММА. имрӯз тасмим гирифтем ҳамроҳи Абдураҳмон Тоиров, духтури Федератсияи таҷмах, дар мавзӯи омодасозии варзишгарон ҳам ба чемпионатҳои дохилӣ ва ҳам ба чемпионатҳои ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ. Чӣ хеле ки медонем, Федератсияи таҷмах дар муддати бениҳоят кӯтоҳ дар ҷаҳони ММА дастовардҳои хеле хуб ба даст овард. Хуб мефаҳмондем ки ҳамин чӣ гуна омодагиҳои асосиро шумо мебинед? мо пеш аз ҳама мусобиқаҳое ки дар дохили кишвари мо мегузарад, мо аз байни ҳамин мусобиқае ки дар дохили кишвар мегузарад якачинҳоро аввал интихоб мекунем. Пас аз он якачинҳоро ҷамъ оварда муоинаи пурраи тиббиро гузаронида бо якчанд ташхисҳои лабораторӣ ба варзишгар картотека месозем, яъне ҳуҷҷати ҳолати ҷисмонии варзишгар. баъдан бо якҷоягии мураббиён мо режими машқу тамрини таълимии онҳоро тартиб дода режимҳои онҳоро муайян месозем. Чӣ гуна режим бошад? Оддитар фаҳмонем, марҳилаи машқу тамринҳои варзишгарон марҳила дорад. яъне марҳилаи зиёд кардани қувва, марҳилаи зиёд кардани тобоварӣ, яъне выносливост ба истилоҳ, ва марҳилаи барқарорсозӣ. вобаста ба ҳар як марҳилаи машқу тамрини онҳо мо режими хобии онҳо, режими хӯроки онҳо, режими машқу тамрини онҳо, режими витаминизатсияи онҳоро, бале маҳсу ҳамоми бадани онҳоро, режимҳояшонро муайян месозем. ака Абдураҳмон, масъалаи витаминизатсия ҳаст фикрое ки ақидаҳое ки гӯё ҳамин зарар дорад. ҳамин як дуруст мефаҳмондем ҳам ба мураббиён, падару модарон ки бале, албатта пеш аз он ки мо ба варзишгарон моддаи фаъоли биологӣ ё ин ки витаминҳо таъин месозем, чунон ки мо дар боло қайд карда гузаштем, мо пеш аз ҳама саломатии варзишгарро ба назар мегузаронем. яъне ки бале ҳар як варзишгарро ба таври индивидуалӣ пурра муоинаи тиббияшонро гузаронида баъдан ба додани моддаҳои фаъоли биологӣ шурӯъ мекунем. албатта чӣ хеле ки мо дар илми тиб медонем, хӯрокиҳои варзишӣ ва ё моддаи фаъоли биологии витаминҳое ки мо барои варзишгарон таъин мекунем, албатта нишондод дорад ва ғайринишондод дорад. ба ҳама он чиз дуруст намебиёяд. яъне ки ҳолате мешавад ки варзишгар тоб намеорад, ҳассосият ба он пайдо мекунад. Не, худо ба шукр ягон мушкилӣ надидем, барое ки мо ба пуррагӣ варзишгаронро аз муоинаи тиббӣ мегузаронем, барое ки ҳар як витаминҳое ки ва хӯрокҳои варзишӣ ки барои спорт, барои варзишгар мо таъин карда вай мекунем, албатта тарафи манфию тарафи мусбати худро дорад. ва агар мо бе назорати духтур, бе тавсияи духтур вай агар истифода мебаранд, албатта зарарҳои бениҳоят безеба мерасонанд. ногуфта намонад ки Федератсияи таҷмафт таҳти назорати Федератсияи зидди допингӣ қарор дорад ва назорати ташхис гузаронда мешавад. албатта мо антидопингови система пеш аз чемпионат, бале, аз ҳамин сабаб он чизое ки мо барои варзишгарои худ таъин мекунем ба таври ҷиддӣ назорат карда мешавад ва ҳар як маҳсулоте ки мо барои варзишгарои худ медиҳем, албатта назорати қатъии ҷиддӣ назорат карда мешавад. Ташаккур Абдураҳмон. бояд қайд кунем ки имрӯз дар умум суҳбат мекунем. сабти дигар махсус мо интихоб кардем ки ҳамин витаминизатсия дар ММА. албатта интизор бошед, дар ин мавзӯъ пурра боз суҳбат мекунем. агар кӯтоҳ карда гӯем ҳамин витаминизатсия аз чандсола барои кӯдакон иҷозат дорад, надорад? бале, албатта мо асосан варзишгарое ки кӯдако, яъне аз синни соли 12 сола то 17 соларо омода месозем ва албатта он хӯроки ғизои солиме ки онҳо истифода мебаранд дар марҳилаи машқи тамрини онҳо режими гӯем ки
ба пуррагӣ бо витамину минералҳо омода сохтани организм тариқи хӯрокҳои солим хеле душвор аст аз сабаби зиёд будани машқи тамрини варзишгарҳо ва албатта мо витаминҳо истифода мебарем ва он витаминҳое ки мо аз 12 сола то 17 соларо истифода мебарем маҳз витаминҳои синни соли кӯдакона ва бо назари бо нигоҳбини духтур албатта мо мегузаронем ва он варзишгарҳое ки аз 17 сола боло ҳастанд албатта анаболикҳое ки ғайри стероидӣ яъне ки дар мағозаҳои хӯрокҳои варзишӣ фурӯхта мешаванд мо истифода мебарем албатта мо чуноне ки дар боло қайд кардем ин чизро мо дар мавзӯи оянда ҳатман ба пуррагӣ баҳс мекунем. хуб пӯшиданеш чизе ки шахсан манам дидам равғани моҳӣ буд омега бисёр шумо истифода барои мустаҳкам кардани мушакҳо. бале унҷа якчанд намуд ҳастанд чизои нофаҳмои химиявӣ нест. не акун нигоҳ кунед ака комрон ма барои чи ин мавзӯя барои кӯдакон мо алоҳида витаминҳои кӯдаконӣ метиҳем гуфтем ва барои калонсоло анаболикҳои ғайри стероидӣ яъне он моддаи фаъолияи биологӣ ки дар мағозаҳои хӯрокҳои варзишӣ мефурӯшанд истифода мебарем. витаминҳои маҳз барои кӯдакон ҳастанд витамину моддаҳои фаъоли биологӣ ки барои кӯдакон ҳастанд аз синни соли 10 сола то синни соли 17 солара ҳастанд ва хӯрокҳои варзишӣ ки яъне моддаи фаъоли биологӣ ки аз 17 сола боло истифода мебаранд. вақте ки варзишгар албатта ба таври профессионалӣ машқ мекунад яъне машқу тамрини онҳо дар як рӯз 2 маротиба дар як ҳафта 6 маротиба машқ мекунанд. албатта ва мо инҷо ҳам хӯрокҳое ки онҳо мехӯранд албатта назорат мекунем. ҳар гуна хӯрокҳо барои варзишгарои мо дуруст нест, кофӣ нест, барое ки хӯрокҳое ҳастанд ки тобоварии варзишгарро мешиканад яъне ки поён мефарорад. хӯрокҳое ҳастанд ки ғизое ки мо ҳаррӯза истифода мебарем дар ратсиони режими хӯрокҳои мо барои варзишгарони мо дуруст намеоянд. албатта варзишгарони мо хӯрокҳои махсус хӯрокҳои диетически ба истилоҳ агар гӯем диетикӣ истифода мебаранд яъне хӯрокҳои парҳезӣ истифода мебаранд. ин мавзӯъ бениҳоят мавзӯи калон аст ва албатта дар оянда мо ин чизҳоро албатта гуфта мегузарем. то кардам чизое ки қатъиян мумкин нест барои варзишгар дар соҳаи ММА дар вақти машқҳои омодагии машқҳои таълимӣ хӯрокҳои парҳезӣ асосан мо истифода мебарем. дар он ҷо хӯрокҳое ки газировка ба истилоҳ агар гирем тамоми нӯшокҳои газдор бале қатъиян мумкин нест. не мумкин нест. он ҷо хӯрокҳои ба истилоҳ агар гирем жареный жирный солёный острый мумкин нест. ана ғизоҳое ки фастфуд мегӯянд яъне ки зуд тайёр тез тайёр ба монанди хотдог питса қурутоб ин чизҳоро қатъиян истифода бурда мумкин нест. албатта он ҳазми онҳо дертар аст ва барои организми варзишгар маҳз намуди муҳорибавӣ зарари ҷиддӣ мерасонад. вазнпартоӣ низ дуруст вазнпартоӣ низ як процесси бениҳоят нозук аст, чунки дар давлатҳои хориҷа дар бобати вазнпартоӣ ҳар як варзишгар диетологи худро дорад. агар ин режимҳоро ба пуррагӣ таҳти назорати духтур агар мо муоина яъне назорат накунем агар зарари бениҳоят ҷиддӣ мерасад барои варзишгар ҳам дер барқарор мешавад ва ҳолатҳои нуқсонҳои бемории системаи ҳозимаи варзишгар мегардад ва аз ҳамин сабаб вазнпартоӣ агар дар ёдтон бошад дар мусобиқаи ММА UFC ҳабиб нурмагомедов дар вақти муҳорибавӣ бо Тони Фергюсон мезаданд аз пушти вазнпартоӣ дар реаниматсия галатида буд агар дар ёдтон бошад. аз рӯи назари тибби варзишӣ вазнпартоӣ қоидаи қонуни худро дорад. якчанд намуди вазнпартоӣ якчанд намуди диетаҳо аз як мавзӯи калон аст. албатта мо ин чизо ҳатман дида мебароем. амин
ورزشکاران تجمع که به تیم منتخب اعضا میشوند همین تامینات از طرف تجمع است. چه خیلی که ما میدونیم پرزیدنت فدراسیای ما دوران جورایف نیز خود ورزشکار است و هر یک مشق و تمرین ما رو نظارت میکند و اون شخص برای تیم منتخب تاجیکستان به نهایت شرایط‌های فراهم و آماده ساخته است. این برای من به نهایت پسند است. این یک موتیواسیون است برای ما. سر کرده از خوراک‌های ورزشی است تو محض بدن، حمام ورزشگار، لباس و خوراک‌های پرهیزی سرغذا از طرف فدراسیای ما با پررگی آماده کرده. این چیز رو فدراسیای ما با پررگی تامین می‌سازد. اکا عبدالرحمن خوب امی سیری دستاوردهای خوبی تجمع میگفتیم. سیری دستاوردهای تجمع گوییم که سیر ندارد برادر جان. سبب اساسی این انتظام است. یعنی که دیسیپلین با اصطلاح اگر گیریم نوبسته در کدام سمت زندگی نباشد انتظام وظیفه یعنی رول به نهایت مهم رو میبازد چون که به انتظام ما با مقصد رسیدن میتونیم لیکن به نهایت با راههای دشوار قین اگر انتظام باشد ما با راه آسان و سبک با اون قله‌های بلند که ما آرزو داریم همه وقت میرسیم. همین نقشه آینده نزدیک چی نقشه ها دارد تجمع گفته میگذاشتیم برای مخلصان؟ نقشه ما به نزدیکی ماهی آخرای مای چورابینی مسابقه республика байни ҷавонон ва наврасон мегузаронем ки байни онҳо мо якачинҳоро ҷамъ мекунем барои омодасозӣ ба мусобиқаи ҷаҳон дар шаҳри абудаби моҳи август байни кӯдакону наврасон бале ва дуюм чорабинии мо моҳи июн мешавад дар вилояти сухт байни наврасону калонсолон мегузарад ва чорабинии сеюммон дар дохили мамлакати мо мегузарад. санаи аниқаш дар ёдам нест, аниқтараш ҳамин дар тира моҳҳои сентябр октябр мегузарад. онҷо ҳам мо якачинҳоро муайян месозем ва ба мусобиқаи ҷаҳонӣ омода месозем. бале баъд калонсолон аз ҷавонону наврасон дар абудаби мегузарад моҳи август аз 2 то 5. ҳамун як ҳолат буд ёдтон бошад дар абудаби чемпионати байни наврасон буд. ҳама ҷобаҷо шудем дар меҳмонхона азбаски хай кӯдакам ва ё вазн кашид чандин нафар вазношон зиёд омад. гарчанде ҳар субҳ мо шумо мураббиё назорат мекардам ки чизои серғизо нахӯранд, ширинӣ нахӯранд. хайли ба сари ҳам омаданаш мумкин аст ва ё кӯдакам хайварам фаҳмидан мумкин аст. баъд фаҳмидем ки паноӣ ба ҷои мехӯрданд. дуруст. баъд ҳамун шаб ма худам шоҳид будем ки шумо ҳамроҳи мураббиё акай бахтиёру акай хона ба хона гашта буданиёшона ҷамъ кардем ки вақт бахтона лекин ҳама гузаштем. худо ба шукр. мақсад ки як паҳлӯи душворам дора иҷа фақат рафтан баромад кардан. бале дар паҳлӯи ин мушкилот зиёд аст. албатта инҷо бениҳоят як нюансҳои аҷибе ҳастанд. бениҳоят як масъалаи барои мо камтарак душвортар ин масъалаи мутобиқ шудан ба иқлими ҳамун ҷое ки мусобиқа мегузарад яъне ки ба истилоҳ акклиматизатсия мегӯянд. албатта он варзишгароне ки дар иқлими мо мутобиқ шудаанд машқу таълимии тамрини онҳо дар ин ҷо гузашта буд албатта дар он ҷо танқисӣ мекашанд. онҷо ҳам аз системаи ҳозимаи онҳо нуқсонҳо пайдо мешавад, ҳам аз системаи асабҳои онҳо. онҷо гарми нами зиёд аст аз сабаби ки уқёнус дорад. акклиматизатсия варзишгаро ҳар гуна мегузаранд. як хелош аз тарафи системаи ҳозимашон нуқсон пайдо мекунад, дарди шикаму таб мекунанд, шикамравӣ мешавад, дарди сар. аз ҷиҳати психологӣ варзишгар камтарак системаи асаби онҳо хароб мешавад. ба ҳар ҳол чӣ хеле ки нагирем ҷои бегунаҳ ҳаст, иқлими дигар ҳаст. то мутобиқ шудан ба ин гуна иқлим як муддати муайян гузаштанаш дар кор аст ва хушбахтона федератсияи мо ин чизро
пешакӣ омода месозад, пешакӣ моро якчанд рӯз пешакӣ бурда онҷо машқу тамринҳоро гузаронда омода месозад, ки то он ки варзишгари мо дар муҳити онҳо мутобиқ бошанду тайёр бошанд. ташаккур зиёд, муваффақият. Раҳмат акай Комрон, саломат бошед.